Фарзанд калон кардам ба. Ман модарам, шумо фарзанд доред, модар доред. Як бача. Мо оилаи камбизоатем, як Фарзанд партофтам. Ҷо надорем, ки як ҷода зиндагӣ кунем. Ини хеле ма курум. 15 сол шуд, нести, намебиёӣ, номарди чӣ ту, як бор то хӯрда намебиёӣ. Тамошобинони азиз, мо айни ҳол дар деҳаи Қаҳрамони шаҳраки Ҳисор қарор дорем. Як рӯз қабл ба идораи Сомонаи оила як зани муштипар омада, ҳатто арз намуданд, ки як маротиба аз зиндагии эшон огаҳӣ пайдо кунем, ва мо ба ин деҳа ҳамроҳи аҳли эҷоди оила омадем ва биёед, якҷоя аз зиндагии падару модар ва аз зиндагии пуразоби ин хонавода огаҳӣ меёбем. Чанд моҳ боз сокини деҳаи Гачаки шаҳри Ҳисор, Холбибӣ Даминоваи солхӯрда, дар ана ҳамин кулбаи вайронаи сард ва пур аз чангу ғубор дар бистари беморӣ хобидааст, вале касе дарашро кушода, аз ҳоли зораш хабар намегирад. Ин модари зор бемории ниҳоят вазнин, инсултро аз сар гузаронида, ба қавле аз дами марг баргашт, аммо шахси ғамхоре надорад, ки дар чунин рӯзҳои сахту сангин дасташро бигирад. Сабаби ҳама дарду ранҷҳои холаи Холбибӣ ва шавҳараш, бобои Муҳаммадраҷаби 80-сола, фарзанд аст. Писарашон Муҳаммадҷон чанд сол пеш «Ман Русия мардикорӣ меравам» гӯён аз хона баромаду бо ҳамин беному нишон гашт. Як писармон 15 сола Россия рафтагӣ, гашта наомад. Ай, бачам, ҳами зиндагӣ ба азобишкам. Ин духтарум бечора бева яшу додем, си дод омад, шавҳар додем, ҳамун шавҳаршам партофт, рафт, гудак, як гудак кати монд ин. Аҳволи мо да, аҳволи мо бисёр монда. танг. Бечака бачам. Яъне хеле чак бачакон. Болои хонада шифрои шикастагия я дигарда монда монда. Ин духтар 4 моҳ қати бачаш больницада буд. Худашам касали сил, писараш дилкасал. Маблағ медоштам, ҳамита мешудам. Бачам 4 октябр дар бистарам 108 сум нафақа мегирем ваям. 108 сум ардиму 216 сум пул медиҳем. Инак муддати 15 сол мешавад, ки пиру кампир бо умед роҳи фарзанди бевафояшонро мепоянд, аммо аз Муҳаммадраҷаб на хат аст, на хабар. Онҳо ҳатто намедонанд, ки писарашон зинда аст ё мурда. Ғами ҷудоӣ аз фарзанд падарро ба бемории қанд гирифтор карда, аз нури чашм маҳрум намуд. Модари бечора бошад, аз гирьяву нолаи бисёр ба сактаи мағзӣ гирифтор шуд. Падар бепадар шуд додем. Ана зануш дар района, хонаи бародараш да, як хонашда мешинаваям, хона надорам. Ман гуфтаниям, ки биёя, писарам як бор бинам. Ман модарам, шумо фарзанд доред, модар доред. Фарзанд. Манам мехоҳам дидори фарзанд. Ман хеле муҳтоҷ шудам. Фарзанд партофтам. Духтарум Ини хеле ма курум. ҳамин ман. Ай, худо, умеди хеле Баъди ман. накардем. Манам мегам, ки бино фарзанд. Фарзанд калон кардам ба. Ай, худо, умед карда будем, ки фарзандам бош. Дастам ба қапа гуфт. Ман хаттаги пой мало бихел чашмам кор як бача. Дил сақ фарзанд. Акаҷон Муҳаммадҷон, моя агар дар навор дидеста бошед, Даминов Муҳаммадҷон муҳоҷир, биёе пеши падару модарум, биёе, зиқ шудиян барои шумо. Давлена задай очама, биё, ҳамин навора диди, биё хеста пеши ота очамда, очам зиқ шудай барои ту. 15 сол шуд, нести, намебиёӣ, номарди чӣ ту, як бор то хӯрда намебиёӣ, кӯдакота фикр намекунӣ, ота очата фикр намекунӣ, ту намебиёӣ. Болои сӯхта намакоб гуфтагӣ бар ин духтарашон Мақсадой бо як писар Аз шавҳараш ҷудо шуда, дарди сари пиру кампири дардманд гашт. Писарчаи 7-солаи Мақсадой Азимҷон иллати модарзодии қалб дорад. Ба қавли табибон, ду клапани дили кӯдак маҳкам аст, аммо ин зани бетолеъ имкони иқтисодӣ надорад, ки фарзандашро табобат намояд. Ба ҷои такягоҳи аҳли оилааш гашта, писарашро табобат кардан, шавҳари майзадаи Мақсадой тарки оила намуд. Мақсадой худ бемории силро аз сар гузаронидааст ва наметавонад бо корҳои вазнин машғул шуда, зиндагии падару модари пир ва худу писарашро пеш барад. Падарма ягон бор надидам, 8 сола шудам. Бачам падар надора, мехоҳад ранги бачаҳои дигаро падар дошта боша. Агар падараш ҳамин навора дидеста боша, биёя, бачаша бина, ёрдам куна, бачаш дар ранги бачаҳои дига дастша гира, мактаб бара. Сағира ҳами 7-сола шуд, ҳолиам оташа надидаи. Мо ҳами бачам кати ҳарду мо дар кӯча мондагием, дар ба дари мардум мегардем, азоб мекашем. Рӯзиш меша, ки худкушӣ карданӣ мешем, бо мегум, ҳами бачам дар кӯча мемона гуфта, худ ма намекушем, ҳами бачам кати гашта мебиёем. Бо ай пешхунӣ ки омадеста, почаш да не сапогӣ дора, не ҳечи дора. Зимистон да хонаҳошон мечакад, болоашон да гарм нест, хунука хонаҳошон. Ёрдам кунем, ҳоҷирои азиз. Умедворем, ки муштариёни сомонаи оила ва дигар афроди хайрхоҳ нисбати тақдири ин оилаи ниёзманд бетараф намонда, ба ин пиру кампири солхӯрда ва духтари бемору набираи ятимашон дасти ёрӣ дароз менамоянд.